салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо буна шавед, зеро канали мо нав ташкил аст ва ба кӯмаки шумо ниёз дорем. Кӯмаки шумо боша лайк мондан дар канали мо обуна шуданай ва ин мода мотиватсия метиҳад ки тез видео бирорем. аз сабабе ки якчанд корҳо зиёд будан мо натавонистем ин ҳафта видео пешкаш шумо намоем. акнун кӯшиш менамоем ки ҳамарӯза видеоҳои беҳтаринро аз соҳаи ММА пешкаши шумо намоем. агар шумо дар канали мо обуна шуда бошед, дар ҳамин видеоро лайк монда бошед, мо оғоз мекунем видеои имрӯзаро. рафтем. ҳабиб қаҳрамони Россия мешавад. бале дӯстон, ин рост аст. вакили Доғистон Ҳаҷимурод Омаров ба президенти Россия Владимир Путин пешниҳод намуд ки ба боеци UFC Ҳабиб Нурмагомедов унвони қаҳрамони Федератсияи Русия дода шавад. ба андешаи ман Ҳабиб дар синни ҷавонӣ аллакай номи худро дар таърихи кишвар сабт кардааст ва на танҳо бо дастовардҳои варзишии худ. дар замони душвори мо ки сатҳи ахлоқи ҷавонон бо суръат поин меравад, ӯ бо ахлоқи намунавии худ нишон медиҳад ки ҳар писаре агар таҳсил кунад ва машқ кунад, метавонад ба қуллаҳои бебаҳо бирасад. илова бар ин, муносибати ӯ ба арзишҳои оила сазовори эҳтиром ва эҳтимоли аниқ аст. ман боварӣ дорам ки ба монанди Ҳабиб бачаҳо барои насли ҷавон намунаи сазовори ибрат мебошанд, зеро ҳар як насл бояд идеали худро дошта бошад, навиштааст Омаров дар инстаграми худ. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред оиди ин аризаи навистаи депутат? ҳатман фикртона дар комментария нависед. дар ҳақиқат ҳам дӯстон, Ҳабиб арзандаи ин унвон аст, зеро бо ташаббуси ӯ бисёр варзишгарон мотиватсия гирифта кӯшиш мекунанд ки натиҷаҳои хуб нишон диҳанд. дар видео лайк монед ва мо мегузарем ба видеои навбатӣ. хушхабари дигар он аст ки варзишгари тоҷик Ифтихор Арбобов дубора бармегардад. ин хабарро имрӯз дар саҳифаи Sport in Tajikistan гузоштанд ки Ифтихор Арбобов чунин навиштааст: ман аллакай худро ба форма дароварда будам, чун ман аз мусобиқаҳои таҳти роҳбарии Алексей Олейн шурӯъ кардам. фикр мекунам ки бозгашти ман дар турнири Оплот FC ӯ хоҳад шуд. дӯстони азиз, дар ҳақиқат ҳам ин як хушхабар аст ки баъди чӣ қадар хомӯшиҳо Ифтихор Арбобов дубора бар ин бармегардад ва мо бошад ба ин варзишгари тоҷик муваффақиятро таманно дорем. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстони азиз. дар видео лайк монед ва ба ма боша рафтам барои паго видео омода кардан. хайр.